Ту дар дунё Қуръони маро дидӣ ва худро ба кӯрӣ андохтӣ, худро ба кӯрӣ андохтӣ, назарш накардӣ китоби маро. Аз китоби ман да китоби афсонаро зиёдтар хундӣ, аз дидори китоби ман да дидори фликсу кассетаҳои фасода дидӣ, духтарта фоҳиша кардӣ, бачата беимон кардӣ. Дар дунё чунин ахлоқи бад дидӣ, аз маъракаи масҷиду мавъизаи Қуръони ман да беҳтар маъракаи артису фасоду шаробхона ва зинохонаро дӯст доштӣ. Дар дунё қади зану кӯдакот дар фасод рафтӣ, як бор барои Худо дукон тарс накардӣ, як ҷумъа ба ҷумъа як ҷамоаро барои марта дар ҷумъа биёӣ. Ҳамитонистанд мардум.